қиссаҳо аз маснавии маънавӣ. қиссаи муш ва қурбоқа. дар як ҷойи сабзу хуррам, дар канори ҷӯи пуроб, мушу қурбоқа дӯстона зиндагонӣ мекарданд. муш аз субҳ ба чор тараф метохт. барои сер кардани шикамаш чормағзу донак, гандуму ҷав ҷамъ меовард. баъд дар лаби ҷӯи пуроб дароз кашида, райҳи қурбоқаро мепоид. қурбоқа бошад, аз саҳар худро ба оби ҷӯй меафканд ва дар он ҷо барои худ хӯрданиҳо пайдо мекард. бегоҳ ки мешуд, вай аз об берун меомад ва назди муши дӯсташ қарор мегирифт. ҳамин ки қурбоқа дар паҳлӯи муш дароз мекашид, муш ба шикваю шикоят сар мекард. ту чӣ хел дӯст ҳастӣ? худро ба об мезанӣ, он ҷо кайфу сафо карда мегардӣ. мани бечора доим ин ҷо танҳо, аз танҳоиву дилтангӣ намедонам чӣ кор кунам. қурбоқа дар ҷавоб мегуфт: ту ҷондори хокӣ ҳастӣ, бояд дар рӯи замин бошӣ. ман бошам ҷондори обӣ ҳастам, бояд дар ҷӯи пуроб бошам. муш ба нолиш медаромад: охир дилам аз зиқӣ мекафад. мехоҳам дар лаҳзаҳои танҳоиву ғамгинӣ туро фарёд кунаму аз об берун орам, аммо ту дар таҳи об садои маро намешунавӣ. қурбоқа тасалло медод: ҳеҷ гап не, ҳар гоҳ ки корамон тамом шавад, дар лаби ҷӯ ҳамдигарро пайдо мекунем. муш исрор мекард: не, ин тавр намешавад. агар мо ҳамдигарро дӯст ҳисоб кунем, бояд ҳар лаҳза аз ҳолу аҳволи ҳамдигар бохабар бошем. рӯзе мушу қурбоқа хеле баҳсу мунозира карданд ва ниҳоят роҳи ҳалли масъаларо ёфтанд. онҳо риштаи дарозеро пайдо карданд. як сари риштаро муш ба пои худ баст ва сари дигарро қурбоқа. онҳо гуфтанд: ҳар гоҳе бо ҳамдигар лозим шавем, риштаро ба тарафи худ мекашем ва аз майлу хоҳиши якдигар огоҳ мегардем. як рӯз зоғи сиёҳе барои шикори муш дар камин нишаста ва бо як ҳуҷум ӯро ба ҳаво бардошт. азбаски сари дигари ришта дар пои қурбоқа банд буд, қурбоқа низ ба ҳаво бардошта шуд. мардум аз поин ин манзараро тамошо мекарданду бо ҳайронӣ мегуфтанд: зоғ чӣ гуна қурбоқаи обиро шикор карда бошад? қурбоқа бошад, аз тарсу воҳима ба худ меларзид ва нолиш мекард: ин сазои ман аст ки бо муши ноҷинс дӯст шудам, мегуфт худ ба худ қурбоқа.